бисёри вақт ман навор мегирем, баъд мепурсанд ки дар далершоп бачагиам ҳастай либос. Ина духтаро бачагиам беҳад бисёр овардаган. Анамиқе футболкаҳои фасон медонен чанд сом? 20 сомон бовар мекунен. Бори гуанҷои сифати беҳтарин дора. Дидена аз 1 сола инами футболкашон аз 1 сола то синфи 11 размер ҳаст. Нархошон ҳамагӣ 20 сомон. Ай тамошобино, материалашда гап нест. Бо биёен аз наздик бинен хитон. Ҳозирашда доставка надора, на як муддат. Ояндада мешава тамошобино, лекин ҳамин наборе ки имрӯз кардастем, ҳамин наборда доставка нест. Ай тамошобино. Марамат Суроға, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза ки ворид гаштен. Якм қатора дасти чап мешава, якм қатор, якм одам мешава. Марҳамат, Далер шоп. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Марҳамат, барои маълумоти бештар бо чонкати ҳам суҳбатшавен. Бинен чӣ қадр хушрӯчая. Ози барои мактаб бисёр сафед футболка мегирам, барои спортзал, барои дарси варзиш. Ина марҳамат ҳамагӣ 20 сомон. Аями синфи аз 1 сола, аз 1 сола то синфи 11 меёбен. Биёен, ира бинен худ чӣ қадр фасонан. Хушрӯ, бори гуанҷо шушта мепӯшонен фарзандотонда, ҳеҷ намешава. Урӯз навор доштам, духтаро дида бошен. Анам хел шортикои фасон бирмудои хушрӯ аксияшда буд дар Далер шоп. Бовар кунед тамом шид, бисёри омада будан, нарасида буд. Марҳамат, бори новинкашон бо омадай тамоми намудуш ҳастай. Ҳам сифаташон зурай 30 сомон. Ай бовар мекунед, сифаташда гап нест. Ду моделай ҳамаи цвето ҳастай. Размеро чӣ қилан? Ай 2 сола то синфи 3, значит ай 2 сола то 9 солара размер ҳастай. Марҳамат 30 сомон чанд аст веткаи фасон. Ана нигоҳ кунед, футболка 20 сомон, ана 30 сомон. Бори гуанҷо 50 сомон да як сар формаи хушрӯ мекунед фарзандтонда дар Далер шоп. Духтаро ҳозирашда доставка надоранд, биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза ки ворид гаштен. Дасти чап якм қатор, инами якм магазин Далер шоп. Иҷо ҳама чӣ омадагай, аксияи грандиозни кати. И аксияро бисёриҳо интизор буданд. Нигоҳ кунед духтарако, анам юбкаро навор гирифта будем, аксия карда буданд. Юбкаи қиматиро 50 сомон. Имрӯз аксия, боз ҳам аксия шид 30 сомон. Ҳам хушрӯи материалош мулоимак, беҳтарин качество. Бори гуанҷоя нархаш ҳамагӣ 30 сомон шудагай. Размерош чӣ хелай? Аз 6 сола то синфи 3 ҳастай. Ҳозир дига моделош ҳам аст, нишонтон метим. Ба то охири набора тамошо кунед. Бо 50 сомона, 80 сомонаҳои 50 сома шидагирам нишон метим. Хулоса, и аксия дар Далер шоп пешниҳод шидагай. Биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, якм қатор, дасти чап якм қатор. Ина биёен. И модел ай 3 сола сар мешава. И ҳам 30 сомона я. Ай 3 сола сар меша то чанд солара? Той синфи 1 дира ҳаст размер. Мана нигоҳ кунед, дига цветошам ҳаст. Коричневи дора, сиёҳ дора. Бинен чӣ қадр цветои хушрӯ дора. Хулоса 30 сомон. Моделакай бинен чӣ қадр фашонакай. Ана баъдан духтаро 30 сомонаяй. Қисми болора нигоҳ кунен. Ана муряди аз ҳама боло. Вай размерои калона на? Вай то синфи 8 ҳаст. Аз синфи 1 то синфи 8 размер ҳастай. Вайошон нархошон 50 сомон. Марҳамат, биёен духтаро, ина нигоҳ кунед. Инҷа футболкачаҳои фасони 20 сома ва 30 сома бисёрай метонен омада харидорӣ карда комплекти хушрӯ кунен барои фарзандотон. Ҳозирашда доставка нест. Биёен хитон аз наздик дида харидорӣ кунен. И брукора бинен духтарако, боз ҳам бори новинка қабул кардагиан дар Далер шоп. Ҳозир ма шумо аз наздик нишон метим. Дидена ҳозир мода шидагиай ку кӯда аҷоиб материалш хушрӯй. Бори гуанҷӯ якм сорт. Ҳами 80-90 сома борай. Аксия шидагиай 50 сомона. Каседа дар кора ина 50 сомон. Дига цветошам аст. Размеро чӣ хел боша? Санго оригиналан ҳамаш. Ина сангоша нигоҳ кунед. Аз 6 сола то синфи 4 размер меёбен. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯчанд. ҳамагӣ 50 сомон. Тамошобино, нигоҳ кунед. Дар ҷа тиграко бисёрай моделакош. Марҳамат, гилош, моделаш. Баъдан хел. Ана иша бинен.
примой ам хе кшотай бинен аҷоибот иам гулш хушру иам сангчошон ҳамаш бори гуанҷо ёхе оригинал нархаш ҳамагӣ 50 сомон и размерош ҳама вайда аст и бо то синфи шаша размер дуруст мегира нигуфтен охе чӣ фасонай ҳозир машмода бо ҷинсакошам нишон метам хулас модел бисёри бад омадагай нархҳо ҳамагӣ 50 сомон бинависен ишам хушру рангаш диден духтаро ана ин модел бо дига моделай диден ҳамагӣ 50 сомон тамошо бино ино 50 сомон ай ана иҷада футболкаҳо ҳастай 20 сомон 30 сомон метонен комплект нено футболкаи 20 макати бинен и бабочка чихе хушру комплект мешава дар 70 сомон 80 сомон шумо як комплекти хушру барои духтаракотон омада метонен аз далер шоп харидорӣ кунен мана нарх ҳамагӣ 50 сомон ира бинен глои фасон баъд ана ин ҷинсакора бинен ози ёрам бо ҷудогона ман навор гирифта хушру карда нишон метам ина марамат инам хе тигр ҳозир ҳама гирифтаста биёен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор 10-12 якум қатор далер шоп аксияи брукои фасони ҷинс дар далер шоп давом дорад тамошо бидон нигоҳ кунен борои новинка боз ҳам бисёр омадагай то размерои подростковира ҳастай як бора как бинен бори гуанҷои ҷинсои оригинал каседа дар кораи марамат биёен харидорӣ кунен ҳамагӣ 50 сомон шудагай ҳозир аз наздик машмода бо нишон метиҳам биненда ҷинсакошам хушрувай сангчооша бинен бо ана ино нигоҳ кунен шерозак дора хоҳен ҷудо мекунен хитон шерозакоша аднато намешава хоҳен ина хеле футболкаҳо ҳаст метонен комплект кунен футболкаҳои тигракам доранд хулоса ҳамагӣ 50 сомон аз наздик як бурак сангчооша нишон тиҳам ина биненда духтаро ҷинси оригинал сангчои тоза беҳад хушрӯ духтагиай ина каседа дар кор размеро ҳамаш ҳаст биёен ҳамагӣ 50 сомон шудагиай дар далер шоп размерои майдаам дорена ина хеле фасона омадай духтаро размерои майда ино чандай 50 сомон ина ёшам 50 сомон мана марҳамат метавонен биёен харидорӣ кунен ҳозираш да доставка нестай барои ҳавай метавонен аз наздик омада хитон ба ҳазур тамошо карда интихоб карда харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор 10-12 якум қатор дасти чап далер шоп нигоҳ кунен чихе комплекти хушрӯ меша и 50 сомон инаи поён футболкаошон 20 сомон и тарафаш 30 сомон ами 70-80 сомда духтаракотонда як комплекти хушрӯ метонен аз далер шоп харидорӣ кунен то размери подростковира ҳаст бовар кунен духтарако двойкачои беҳтарин арзони шудага нигоҳ кунен 80 сомон ҳамагӣ брукакоша бинен шортикакоша ҷинсакои оригиналай бори гуанҷоай аз наздик ози машмода нишон метам чанд расветкаву чанд модел дора 80 сомон инам хе двойкаи гуанҷо ҳамагӣ 80 сомон аз ду тараф бантик дора ино хеле калта меша на мана ҷамак меистанд хулоса ина футболкаҳои зулайхо духтаро аз инам чанд расветка ҳастай шортикакои ҷинси оригинал кати ҳамагӣ 80 сомон барои ҷоравак барои садикпӯшак барои фарзандтон метонен омада аз далер шоп харидорӣ кунен и хеле нарх дигар намеёвен ина марамат ҳамагӣ 80 сомон камаш мондагиай духтаро доставка надоранд биёен бозори корбон тарафи тилобозор 10-12 якум қатор далер шоп я буракак дига цветошам нишон тиҳам ё ай чанд солато чанд солаяй ина мирияда биненда духтаро 6 сола синфи 1 дани мешавад а 1 сола то синфи 1 духтаро ина 1 сола то синфи 1 размер меёбен марамат ина расветкаоша бинен моделоша бинен ҳар хелаяй беҳадам хушрӯвай дар кортон боша биёен ина аз наздик бинен харидорӣ кунен бурд мекунен двойкачаода гап нест ҳамаш бори якум сортай двойкае ки гирифта буданд бисёриё духтаро инами қадари дигаш мондагай марҳамат успед кунен нархи беҳтарин кати пешниҳод шудестай ҳамагӣ 60 сомона инами двойка иён бори гуанҷо оригиналоя я сада чанд сума двойкае ҳозир бошад далер шоп аксияи калони калон сар додагай ками кам мондагиай тамошо бино ба назар бигирен марамат тамом нашуда биёен харидорӣ кунен шортикакош лёнай материали худаш аҷоиботая шута кӯдак да мепӯшонен ҳечи намеша бори гуанҷо бозори корвон тарафи тилобозор 10-12 даен якум қатор дасти чап якум қатор далер шоп духтаро дига цветошам ҳаст размеро чӣ хелаанд
این размеру ай 3 сола сар мешавад. ай 3 сола то чанд солара? 6. ай 3 сола то 6 солара размер ҳастай. Як бурак расветкоша биненда ина мирияда. Ҳамаш двойкои қиматии фасоник бори гуанҷои. 100 чанди 150 ра мефурӯхтанд. Ина ҳозир бошад 60 сомон шудагай. Удоф навор доштем акция сар дода будем. Ина духтаро боз ҳаминами қашмондагай касе успет кна биёен ина харидорӣ кунен барои фарзандотон бурд мекунен. Бори хушрӯра ҳамаги дар 60 сомон мехаренда айҷа. Аз новинка қафон намонен, тамошобинон нигоҳ кунен чӣ қабори хушрӯча омадай дар далершоп марамад нигоҳ кунен. Инам хеле остинакош пар дорада. Игл шабинен аҷоибот ина сафедчам беҳади бад хушрӯчаи рӯи кӯдака мекушоя. Беҳтарин модел ҳамаги 30 сомон. Бори 60 сомона 30 сомон дар далершоп. Бори гуанҷои марамад ваям бурука 50 сом кардагиян, юбкара 30 сомон, анаи футболкачои фасона 30 сомон. Шумо метавонен омада барои фарзандтон комплект кунен аз далершоп бо нархи дастрас. Баъд нигоҳ кунен ана иҷада ҳозир футболкое ки мебинен ина ҳамаш футболкои оригинали фасонои қиматиай акция шидагиай 30 сомон. Я бурака гай пеш нишонтиём. Ина марамад иглакоша бинен бори гуанҷои духтаро бори оригинал. Каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза 1 қатор далершоп размеро 4 сола сар мешавад то падраскове то синкои 11. дидена ай 4 сола то падраскови размерат ҳастай размер ина размеротона меёбен. Марамад биёен харидорӣ кунен. ҳамаги 30 сомон футболкаи фасони хушрӯви қиматӣ. Анаи қисма биненда чихе бисёрай. ҳамаш 30 сомониян. Ана ира бинен духтаро ва ай бо расветка будая. Я бурака гулша нишонтиём. Сангчое ки диде стенку тамошо бино. Ҳам жемчукуш, ҳам сангош, ҳамаш оригиналай. Мана футболкаи Зулайхо меган ёра. Дар кортон боша биёен бо нархи дастрас дар далершоп ҳастай в наличи омада харидорӣ кунен. Иҷада на танҳо футболка арзон шудагай, балки тамоми намуди бруко, тамоми намуди юбко арзон шудагай. Биёен ина бихарен. Иқаё хушрӯван духтаро нигоҳ кунен. Тамоми намудаш омадай. Марҳамат навор доштум. Ина боз ҳам новинкош чанд расветкаву чанд модели фасонаш омадай. Шортикакои джинс нархаш 30 сомон ай бовар мекунен. 30 сомон. Тигракошам астай, ина аднатонишам астай. И сафедакоша бинен бо чихе хушрӯвай. Беҳад фасонак джинсакои оригинали бори гуанҷо ҳамаги 30 сомон. Ина малина цветчам бинен. Размеракошон ҳастай ҳамаша. То чанд солара боша? То синфи яка шортикак размер доштай. Диден аз 1,5 сола то синфи яка ҳастай. Бо бирмудашам ҳастай. Бирмудашам 30 сомон ая. Бирмудашам 30 сомон ай тамошобино. Марҳамат биёен далершоп ина баёи новинкои фасон бисёр омадагай. Ҳамаш размерошон катай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза дасти чап 1 қатор далершоп расветкора бинен охи моделора бинен и 16 хушрӯ чихеле гуфтан то синфи яка размер меёбен. Инчунин нигоҳ кунен ҳами ваёям футболкоям 30 сомон шудагай. Диден духтарако доставка нестай. Шумо вақт дошта бошен духтаро ина ба ҳазур биёен тамосо карда харидорӣ кунен. Футболкои падраскови омадай духтаро ҳам хушрӯ нигоҳ кунен. Нархку нархи беҳтарин бовар мекунен. Бори гуанҷоай нархаш ҳамаги 30 сомон. И ҳатто то синф 11 рам пуша мешава размер. Беҳад хушрӯай размерошон 30 сомон. Ира бинен ҳам и моделиш ҳастай беҳад хушрӯ материалаш. Ҳам айнаи футболкои Зулайхо ази гули сафедчам ҳастай тамошобино. Бисёриё мепурсидан. Ина биёен далершо бовардагиай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 10 дарвоза даян 1 қатор дасти чап. Як буракак и қисма биненда. Иҷада аз ами 1 сола сар карда то ина синфи 11 футболка доран. Нархо 30 сомон шудагай. ҳамаш аҳамиятен ҳамаш футболкаи қиматии оригиналай. Ҳамаги 30 сомон дар далершоп. Биёен харидорӣ кунен, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Як буракаги чоргулара шумо да ман нишонтим. Ира бинен, инами ҳамаш кори дастияи духтаро диден муҳроша. Нархаш ҳамаги 30 сомон. Қисми болора бинен. Ина нигоҳ кунен, модело беҳад зиёдай. Ҳамаш 30 сомонӣ. И тарафда двойкоям арзон шудагай, юбкоям, брукоям, қисми болора бинен, пустачоям ҳаст. Хулоса ҳамаи чи арзон шид.